ассалому алайкум дӯстон, дар навори имрӯза Дани Вайт макони гузарондани муҳориба Ҳабиб Нурмагомедов ва Ҷастин Геҷиро гуфт. Санаи рақиби Забит Магомедшарипов муайян шуд ва санаи рақиби хатарноктарин Камар Усмон муайян шуд. дӯстон, боварӣ дорам ки ин видео ба шумо махкул мешавад. Пас одамои дарбари будагира бугу дар видео лайк бумонанд, мо боша видеоролика сар мекунем. Президенти UFC Дани Вайт рақиби навбатӣ Камар Усмонро муайян кард. шабе ки Вудлеро зад ва ба пеши ман омад ва гуфт ман омодаам ба зидди Камар Усмон ҷанг кунам. маълум мешавад ки рақиби навбатӣ Камар Усмон Гилберт Бернс мебошад, гуфт Дани Вайт. вақте ки шумо чунин мегӯед, эҳтимоли калон аст ки ту барои камарбанд меҷангӣ, гуфт Дани Вайт. ва ин бой дар шаҳри Абу-Даби баргузор хоҳад гашт. менеҷери Забит Магомедшарипов Ризван Магомедшарипов гуфт, рақиби ӯ бар зидди Родригес мубориза хоҳад бурд. ҳарду ин ҷанговар серия ғалабаи хуб доранд ва ғолиби ин ҷанг довталаби навбатӣ барои камарбанд хоҳад шуд, гуфт Ризван Магомедов. чунин мубориза дар рушд вуҷуд дорад. онҳо пешниҳод карданд ки Родригес пешниҳод шавад, зеро Макс Холловей ва Алекс Волкановский барои реванш мубориза хоҳад бурд. Дани Вайт президенти UFC макони баргузории рақобати қаҳрамони UFC Ҳабиб Нурмагомедов ва варзишгари амрикоӣ Ҷастин Геҷиро эълон намуд. ба гуфти президенти UFC, рақобати варзишгари доғистонӣ Ҳабиб Нурмагомедов ва варзишгари амрикоӣ Ҷастин Геҷи дар шаҳри Абу-Даби баргузор мешавад. ба гузориши MMA Fighting, UFC барои гузарондани чорабиниҳояш ба Аморати Муттаҳидаи Араб созишномаи 5 сола ба имзо расонидааст. Дани Вайт ҳамчунин гуфтааст, Арабистон хеле дастгирӣ кард ва онҳо барои муҳориба тамошобинтарин бармегарданд.